санаи 6 июни соли ҷорӣ дар як қатор шабака ва сомонаҳои интернетӣ наворе нашр гардид ки дар он муноқиша ва зери латукуб қарор гирифтани як нафар ронандаи автомошинаи мусофирбар аз ҷониби гурӯҳи ашхосе инъикос ёфтааст. Тавре риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар дод, корбарони интернет дархост намуданд ки нисбати ҷавонони вайронкунандаи тартибот чораҳои таъсиррасони қонунӣ андешида шавад. дар натиҷаи пешбурди чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ нафарони қонуншикан муайян ва дастгир карда шуда ба мақомоти милитсия дастрас гардиданд. инҳо шаҳрвандон Қаландаров Суҳроб Маҳмудович, соли таваллудаш 18 майи 1995, сокини шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, деҳаи Деҳнаваки Боло, ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Қаландаров Ҷаҳонгир Сафарович, соли таваллудаш 8 августи 1991, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Деҳнаваки Боло, Убайдуллоев Некруз Зайниддинович, соли таваллудаш 8 феврали 1993, истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб, деҳаи Чағатой мебошанд. зимни санҷиш муайян карда шудааст ки номбурдагон санаи 6 июни соли ҷорӣ тақрибан соати 19:40 ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Ҷабор Расулов ба самти кӯчаи Бобоҷон Ғафуров аз сабаби монеагӣ эҷод намудан ба ҳаракати онҳо ронандаи автомошинаи тамғаи Hyundai Solaris рақамҳои қайди давлатиаш 9132 TT05 Насриддинов Саади Киромиддинович, соли таваллудаш 26 ноябри 1982, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи деҳаи Булоро мавриди латукуб қарор доданд ки номбурда бо бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ айни замон дар беморхона бистарӣ мебошад. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати гумонбарон тибқи талаботи моддаи 237 қисми 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиш қарор доранд.